салом алейкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали мо ва боз бо шумо ҳастем. канали Шермардон. имрӯз беҳтарин хабарҳоро аз ими ма пешкаши шумо менамоем. пеш аз оне ки видеороликро оғоз намоем, аз ҳамаи шумо эҳтиромона хоҳиш мекунем ки дар канали мо обуна шавед, зеро канали мо нав ташкил аст ва ба кӯмаки шумо ниёз дорем. агар дар канали мо обуна шуда бошед, дар видео лайк монда бошед, мо оғоз мекунем видеои имрӯзаро. рафтем. Салом алейкум бародарои азиз, ин ҳамин аксиди сеша оригинали тоза шамонаге партияи нав шумо метавонед заказ кунед. бародаро бо нархи арзона оригинал качественный. муборизаи байни Ислом Махачев ва Дрю Добер дар корти UFC 259 ки 26 март дар Лас-Вегас барпо мешавад илова шуд. айни ҳол рекорди Ислом 6 ғалабаи пайдарпай дошта ва рекорди Добер бошад 23 ғалаба ва 9 мағлубият мебошад. гарчанде ки ӯ яке аз топтарин варзишгар ҳам набошад, барои Ислом Махачев рақиби оддӣ нахоҳад буд. нагуфта намонем ки соли 2016 онҳо бояд мубориза мебурданд. мутаассифона муборизаи онҳо бекор карда шуда буд. ин дафъа мо умедворем ки ҳама чиз бо муваффақият пеш меравад. дар айни ҳол Ислом дар рейтинг дар вазни сабук дар мақоми 13 ва Добер бошад дар мақоми 15 қарор доранд. шахсан ман то ҳадди имкон барои Ислом Махачев мухлисӣ мекунам. шумо чӣ? ҳатман фикртона дар комментария нависед ва мо давом медиҳем. ҳарифи варзишгари тоҷик Ҷаҳонгир Сайҷалолов муайян шуд. рамзгари тоҷик аз дастаи Тим Баёнов ва бошгоҳи Аҳмад Тоҷикистон Ҷаҳонгир Сайҷалолов рекордаш 14-4 бо беҳтарин рамзгари Қирғизистон дар вазни сабук Абдусалим Кубанчибек рекордаш 15-2 дар турнири Бреф CF дар шаҳри Сочи рақобат хоҳад бурд ки мо ба ин варзишгари тоҷик муваффақиятро таманно дорем. ин буд видеои имрӯзаи мо дӯстон. хайр.